баварияро дар бундеслига ягон кас ба 6-ро пеш гуфта наметавонад, вале лигаи чемпионҳо ин Германия нест. Ҳамин тавр не? Салом, чун ҳамешагӣ бо шумо ман Хайрина ҳастам ва имрӯз дар бораи супербозии ПСЖ ва Бавария барои шумо нақл мекунам. ин видеоро то охир тамошо кунед. Дар охир шуморо тӯҳфаи хубе аз номи ман интизор аст. парижиҳо онқадар меҳмоннавоз нестанд. дар бозии гузашта дастаи дигари олмониро латукуб карданд. фақат 7 гол заданду тамом. всего лишь 95 минут позора. Бавария низ мусичаи бегуноҳ нест. бо кейни худ барои любой то саперникаш дарди сар меорад. медонен ҳа, ПСЖ дар ин мусобиқа чемпион аст. имсол низ ин ҷомро мехоҳад дубора ба даст биёрад. ҳар ду даста дар лигаи чемпионҳо то ба ҳол шикаст нахӯрданд. тобистон Бавария ва ПСЖ бозӣ доштанд ва дар ин бозӣ парижиҳо ғалаба карданд. 2 сол пеш Бавария ПСЖро аз лигаи чемпионҳо дафт кард. аммо дар муддати ин 2 сол бисёр чизҳо тағйир ёфтанд. акнун мегузарем ба коэффициентҳо. ғалабаи ПСЖ 2.16, ничия 4.10, победаи Бавария бошад 3.13. бозиҳои ПСЖ ва Бавария ҳама вақт ҷолибанд ва кӯшиш кунед ки тамошои ин бозиро аз даст надиҳед. акнун як хушхабар аз ман барои шумо. бо промокоди Хайрина регистратсия кунед ва 155 сомони фрибетро ба даст оред.